Ман шӯи рӯзутум, шӯи шав нестам. Бечорара 5-6 шарт мемона. Хеле бисёр ба филм адл бошӣ, яъне адолат дошта бошӣ. Оли дар ҳадисҳо омадагӣ аст, ки ҳаргоҳе ки марде ки барои ӯ ду зан бошад, ду зан дорад, фалам яъдил байнаҳумо, не ки дар байни ҳамин ду зан адолат намекунад, мега яъти явма алқиямати ва шиққуҳу соқит. Рӯзи қиёмат инҳо бо як тарафи шахшуда баланд мешаванд. Ман ҳамин рӯзо агар баъзеҳоро бугум, ки садқаи ҳамун зани дуюмат кунад, ҳақ ҳам дорум. Ба хотири бародарои азиз, ба ҳамин телефонҳо валлоҳӣ ҳамин гирияи хоҳароро мебинӣ, ки моро мақсад зани дуюм кардан, ҳафтаҳо суроғ мо намекунанд. Барои зиндагим вайрон мешавад, гуфта ту хаб кун, хай ҳамин ки буд мақсад. Гуфти ҳамин мардум ҳамин қаҳинар доштӣ, чӣ мисол ин қадар офату мушкилота болои мисол духтарои мардум меорем? Ҳамин ҳинара ки надорӣ, ҳамин ғайрата ки надорӣ, чӣ дар кор ҳамин кора кардан? Худои меҳрубон дар Қуръон гуфтагӣ аст: фаин хифтум алла таъдилу фавоҳидатан. Шумо агар аз ӯҳдаи адолат баромада натонен, ба як таш кифоят кунед, ба як таш кифоят кун. Зеро адл дар ҳамин росто ҳам муҳим ай, бародари азиз. Зани дуюм шид ё зани сеюм шид маънои ӯро надорад, ки мақсад ин бояд ки ягон ҳаққу ҳуқуқ надорад. Не, бар ҳамин ин масъалаҳо масъалаҳои ҷиддие, бародари азиз. Ака ман то имрӯз ҳоли ҳеҷ никоҳи дуюм кагӣ нестам, барои медонам, ки ин кор хотимаи хуб надорад. Комшима мегӯяд, як зан гирифтесем, чӣ гапай, зани дуюм. Не, ман мегӯм, ман намерам, ман корда намерам ҳеҷ вақт, барое ки ҳамин занҳо дилам хунук шидагия, медонамшон. Бисёрш да мақсад мумкин бошад дар байншон одамое ки адлам кунад, акумо истисноам ҳаст, вале гап дар сари бисёре, ки ман рӯи телефону мегӯм, ки вақте ки ҳамонҳо моро ба худо зора мекунанд, ки мақсад дар маҳфилу маъракаҳо бугӯ, бобои оҷӣ дар ҳамин бобат гап зад, ки ҳамин одамо беҳад ҳаққи моро поймол мекунанд. Аҷоиб байда мегӯяд, зан мегирад, баъд мегӯяд шартҳои ман ҳамиай, тамоман телефон намекунӣ. Хай ана то худам телефон накунам. Дуюм ҳамин ки ман шӯи рӯзутум, шӯи шав нестам. Бечорара 5-6 шарт мемона. Хеле бисёр ба филм дигар ҳама мондагӣ, муттаҳам, муҳтоҷ дигар, баъд хай мега майлиш. Охи шариат, агар ту пайрави шариат кунӣ, шариат шартоша кайҳо мондагие, бо ту ай куҷо мисол ай пеш хелитари шартҳо мемонӣ? Ҳамин мебинӣ намешава, чӣ дар кор ҳамин кора кардан? Алло раби хелш огоҳ кесай, наметавонӣ, аз ӯҳдаш намебироӣ, ҳамин ятақати кифоят кун. Ҳадиси Бухорӣ ҳам дорем, паямбари нозанин гуфтааст, ки фаттақуллоҳ ваъдилу байна авлодикум. Бин, аввал аз Худо битарсед, дар байни фарзандотонам адолат кунед. Ҳазрати Мусо замоне ки пайғамбар буд, Фиръавн подшоҳ буд. Фиръавн даъвои худоӣ дошт. Аллоҳ ба ин бандаи носипос хеле муҳлати дароз дод, то замоне ки ана раббукум аъло гуфт, ман худои бузург ҳастам гуфт. То ҳамин замон Аллоҳ ин нокаса муҳлат дод, шояд ки рӯзе аз рӯзо ба сӯи Аллоҳ бозгардад, лекин нагашт. Вақте ин сухана гуфт, Аллоҳ дар хашм шуд, дар ғазаб шуд. Ҳазрати Мусоро фарёд зад, гуфт: идҳаба ила фиръавна иннаҳу тағо. Сураи Тоҳо, оятҳои 41, 42, 43 ҳамчунон аст. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لینا لعله یتذکر أو یخشی. خداوند به موسی امر کرد ای موسی برادرت هارون بگیر به قصر فرعون برو. فقول له قولا لینا. این عبرت برای واعظا است. وقتی که با فرعون روبرو میشوی ویا دشنام نده، ویا ناکس و بدبخت نگو، بلکه با او با سخن نرم صحبت کن، با سخن نرم، درشت معامله نکن. ولی بسیاری پیشواهای ما در موعظه هامان بعد سخنهای درشت استفاده میبریم، سخنهای قبیح استفاده میبریم که این اسلام رخصت نمیدهد. با موسی، موسی که دعوای خدایی کرد، ملایم رفتار کن، با سخنهای نرم و به سوی الله دعوت کن که تو بنده خدا هستی، تو خدا نیستی. حضرت موسی چی گفت؟ ببین، قالا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغی. حضرت موسی چی میگوید؟ پروردگارا پیش فرعون را بو؟ گفت بله پیش فرعون برو. گفت پروردگارا من میترسم اینکه مبادای فرعون بالای من قهر و غضب نکند، میترسم. الله چی گفت؟ اکو یاری رسانه ببینین، کمک رسانه ببینین. اگر حضرت موسی با پدر و با برادر و با همون خیش و قومیتش تکیه میکرد، به خدا قسم فرعون تیکه تیکش میکرد. لیکن الله چی گفت؟ قال لا تخافا اننی معکما اسمع و ارا. موسی گفت رو گفت به پیش این جاهل، آزاد گفت پاسباناش نپرس، راست به داخل قصرش درا گفت، ناترسیده گفت اننی اسمع و ارا، من که پروردگار تو هستم رفتن تو را به قصر میبینم و صحبت تو را گوش میکنم، من همراه تو هستم، نترس. ببین موسی وقتی این مژده را، این بشارت که از خدا گرفت، دیگر برای موسی آن پاسبان ها و آن راهزن هایی که اطراف فرعون گرفته بودند هیچ تکانی نداد. ببین وقتی که موسی نزد فرعون در آمد، بشارت پروردگار الله در نظارت این مجلس قرار دادگی است، الله نگاه دارد. فرعون چی میگوید؟ فرعون رد کرد، فرعون قبول نکرد. موسی گفت من قوه، هر چیزی که دارم الله دارم. و گفت میلش هر چیزی که داری به میدان برار. ببینید دویم حکمت، ببینید دویم بزرگی الله را شما تماشا کنید برادرای عزیز. 70 تن از جادوگرها را فرعون جمع کرد، جادوگرهای وزنین ترین سخت ترین. میدان روز عید بود، همه جمع شد. حضرت موسی گفت چاش، در وقت چاش گفت مردم جمع کنید، روشن شود تا که مردم قدرت الله را با چشم ببینند. حضرت موسی یک عصا در دستش داشت، معجزش این بود که وای اژدهار میشد، هر چی که می آمد تناولش میکرد، نابودش میکرد. 70 تن، این قصه قرآنی است، والله اعلم سوره صافات است. تمام 70 جادوگر گفتن اول شما شروع کنید. موسی گفت نه شما شروع کنید، هر چی دارین گفت شروع کنید. بعد جادوگرها ریسمانها داشتن، عصا داشتن، چوب داشتن، سر دادن در میدان. وقتی که سر دادن همگی اون اژدها رو مار شد، هجوم به سوی حضرت موسی کردن. حضرت موسی را مفسرای قرآن در قرآن میگویند که وجودش ترس فرا گرفت، ترسید. لیکن الله چی گفت؟ لا تخف انک انت الاعلی. ای موسی نترس، تو بالای اینها غالب میآیید، بی پروا باش، عصا تا سر گفت. وقتی عصا را حضرت موسی سر داد، همگی ریسمان و آن چیزی که در همون میدان بود همگیش همش نابود کرد، تناول کرد. ببین Ки кӯмак кард? Аллоҳ кӯмак кард. Аллоҳ. Агар ба ин пушти агар арвоҳашу бобош бечора такя мекард, бовар кун, Худо доно буд ки унҷа чӣ ҳодисае рух медод. Ҳазрати Иброҳим алайҳиссалом, Намруд даъвои худоӣ кард, оташ афрӯхт майдони Ироқ, дар Ироқ. Муфассирои Қуръон мегӯянд, Ироқе ки имрӯз бечораҳои мусалмон сарсону саргардонанд, азоб доранд, машаққат доранд. Худо ҳамаи он даҳшату ваҳшата аз мулки онҳо бардошта гардонад. Рӯзи осуда ва рӯзи хуша Худо барои мусалмонҳои Ироқ ҳам насиб гардонад. Ва ҳар касе ки барои мусалмон чоҳ меканад, дар пеши ӯ мехоҳад ки дар азоб мусалмон рӯбарӯ шавад, Худоя, дар чоҳи кандагишон худшона Худоё дохил гардонад. Оташи калон афрӯхтанд, ончунон калон буд ки паррандаҳо дар осмон дигар парвоз карда наметавонистанд. Иброҳим оварданд, бояд дар оташ партоянд. Луб лучуш карданд. Намруд мегӯяд, вақте ки зинати Иброҳима, зебогии Иброҳима дид, гуфт: Иброҳим, ин қадар зебо ҳасти ту, чӣ мешавад ки ту аз ҳамин даъвои худат гардиву мара Худо гӯӣ, то ки ман тура дар оташ напартом? Ҳазрати Иброҳим гуфт: зарри холис ҳеҷ вақт дар оташ намесӯзад. Қисса кӯтоҳ, ҳазрати Иброҳима дар сандуқ андохтанд. Акун ҳавола мекунанд, бояд ки дар байни оташ занад. Вақте дар осмон бардоштануш, Микоил омад, мегӯяд Микоил, малоики шамолу малоики барфу об ҳама дар дасташ. Гуфт: Иброҳим, агар хоҳӣ, гуфт, алҳол абреро пайдо мекунам, тамоми ин оташе ки чанд моҳ месӯзад ба хокистар мубаддал мегардонам. Иброҳим гуфт: қасам ба Худо, ман ба ту эҳтиёҷ надорам. Қасам ба Худо, гуфт, ман ба ту эҳтиёҷ надорам. Гуфт, малоики шамол омад: Иброҳим, хоҳӣ агар, ҳамин оташа ба Худо қасам, дар хонаи он душманҳои ту ҳамагиша дохил мекунам. Гуфт: қасам ба Худо, ба ту ҳам, гуфт, эҳтиёҷ надорам. Мегӯяд, Ҷабраил алайҳиссалом бетоқат шуд, гуфт: Худоё, мара рухсат намедиҳӣ ки то ки ба Иброҳим кӯмак кунам? Вақте Ҷабраил мегӯяд поён шуд, гуфт Иброҳим, гуфт: ман барои кӯмаки ту омадаам, кӯмак мехоҳӣ? Гуфт: он Аллоҳе ки мара офарид, он Аллоҳ бо илми худ медонад ки Иброҳим дар кадом аҳвол қарор дорад. Ба ин хотир дуо мекунам ки анта воҳидун фи сама ва анта воҳидун фи ларз. Худоё, ту ягона дар осмон ҳастӣ, Худоё, ту ягона дар замин ҳастӣ. Субҳанака лакал ҳамд, пок ҳастӣ ту, аз барои ту ҳамд аст, аз барои ту ситоиш аст. Ҳарчи ки агар пастида задум, Аллоҳ, фақат ба ту рӯ меорам. Худои худу дида истодаӣ. Бубин, вақте Аллоҳ садои Иброҳима шунид, ба ин оташ чӣ гуфт? Я нари куни бардан ва саламан ало Иброҳим. Э оташ, гуфт, замони Иброҳим дар дохили ту мезанад, барои Иброҳими ман хунук шав ва чаманзор бигард. Оташ ба ҳамон чӣ шуд? Рӯбарӯ шуд. Кӯмак кӣ кард? Аллоҳ кард. Бародарои азизу гиромӣ, қиссаи Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, Абу Ҷаҳл чӣ план кашид? Шаб нобуд мекард пайғамбари Худоро. Лекин Аллоҳ чӣ гуфт? Ай ҳабиби ман, як хока дар дастат бигир, берун шав. Ваҷаална мин байни айдиҳим саддан ва мин халфиҳим саддан фаағшайнаҳум фаҳум ла юбсирун. Шуф кун, болои чашми ин мушрикҳо партов. Кӣ кӯмак кард? Аллоҳ кӯмак кард. Вақте дар ғор даромад, Абубакри Сиддиқ меларзид аз ҷониби Расули Акрам. Лекин Расули Акрам чӣ гуфт? Ла таҳзан, инна Аллоҳа маъана. Абубакр, натарс, гуфт, чӣ мегӯӣ дар ҳаққи ду нафаре ки сеюми ӯ Худо бошад? Чӣ мегӯӣ? Гуфт, чӣ метарсӣ? Додарои азиз, ҳеҷ вақт такя бар ҳеҷ кас накунем, фақат рӯй ба Худо биёрем, фақат кӯмак аз Худо талаб. Агар ҷумла ҷаҳонам хасм гардад, натарсам, чун нигаҳбонам ту бошӣ. Шоир мегӯяд: агар ҷумла ҷаҳонам хасм гардад, ҳамаи дунё агар душмани ман шаванд, натарсам, чун нигаҳбонам ту бошӣ. Ҳеҷ вақт наметарсам замоне ки нигаҳбонам ту бошӣ. Зи шодӣ дар ҳама олам нагунҷам, агар як лаҳза ғамхорам ту бошӣ. Агар як лаҳза ғамхорам бошӣ, ба Худо қасам, дунё ва охират барои ман шодӣ мебахшад, барои ман шодӣ меорад. Заҳр аст атои халқ, ҳарчанд ки даво бошад. Дар ошхонаи шаҳри Карочи Покистон нишастагӣ будем. Ошхонаи афғонҳо буд. Дар ҳамун деволи ҳамун ҳамин мисраҳоро ман ёфтам, аз ҳамунҷо китобат кардам. Заҳр аст атои халқ, ҳарчанд ки даво бошад. Ҳоҷат зи кӣ мехоҳӣ, он ҷо ки Худо бошад. Он ҷое ки Худо ҳаст, ҳоҷат ба кӣ мебарӣ? Додари азиз, охир нахоҳ ки ҳамин чӯи туғ барои ту фоида бахшад. О кай бедор мешавӣ? Кай аз ҳамин ширкиёт шумо дур мешед? Нахоҳ ҷои Худо бошад, як мӯраи чашмӣ дар гардани гову ту, дар гардани худу ту, дар гардани кӯдаку ту, дар гаҳвораҳои кӯдакут кашол бошад. Охир шумо нахоҳ ки аз ин чизҳое ки ғазаби Худоро бедор мекунад, шумо руҷӯъ ба минҳо кунед. Додарои азиз, рӯ ба Худо биёред, аз Худо кӯмак талаб кунед. Иншоаллоҳ, Аллоҳ шуморо кӯмак мекунад.